дар раванди саноати кунонӣ бо суръати мамлакат ва дар доираи ҳамкориҳои судманди ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Беларус оянда барои коркарди пурраи ашёи хоми соҳаи саноати сабук ва бунёди коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ иқдому ташаббусҳои нав амалӣ карда мешаванд. Бо мақсади омӯзиши имкониятҳои истеҳсолии Тоҷикистон ва тақвияти ҳамкориҳо дар соҳаи саноат, намояндагони ширкати бонуфузи Иттиҳодияи истеҳсолии Белехпроми ҷумҳурии Беларус бо ҷараёни фаъолияти маҷмӯаи насоҷии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи Данғара Синсилу Текстил ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сифатсаноат шинос шуданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сифатсаноат яке аз фаъолтарин корхонаи саноатӣ дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб рафта, самти асосии фаъолияти он духти сару либоси тиббию ҳарбӣ мебошад. тавре иттилоъ дода шуд, корхонаи мазкур бо ширкати маъруфи истеҳсолию насоҷии Магатекси ҷумҳурии Беларус ҳамкорӣ дошта, дар ин ҷо ҳамасола бо дастрасии маҳсулот ҳаҷми истеҳсолу шумораи коргарон зиёд мегардад. ҷумҳурии Беларус омода аст ки дар доираи бастани шартномаҳои нав ҳамкориҳоро дар соҳаи саноат густариш диҳад, махсусан дар соҳаи саноати сабук ки Тоҷикистон дорои имкониятҳои зиёди истеҳсолӣ мебошад. тавассути бунёди коргоҳу корхонаҳои нав метавонем ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти соҳаро афзоиш диҳем ва дар ин баробар ҷойҳои нави корӣ таъсис меёбанд. албатта боздиди мо аз корхонаҳои саноатӣ ва идомаи фаъолият дар ин самт иҷрои дастуру супоришҳои президенти кишварамон муҳтарам Александр Лукашенко аст ва ин ҳамкорӣ на танҳо ба рушди иқтисодиёти ду кишвар, балки ба қавӣ гаштани дӯстӣ байни мардуми Тоҷикистону Беларус мегардад. бунёди коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ ва тавассути истифодаи технологияи муосир коркарди ашёи хоми ватанӣ то маҳсулоти ниҳоӣ яке аз талаботи асосии ҳадафи чоруми стратегӣ мебошад, ки дар ин самт Тоҷикистон қадамҳои устувору натиҷабахш мегузорад. соли 2022 дар доираи солҳои рушди саноат бо дастгирии ҳукумати мамлакат, тадбирҳои андешидашудаи Вазорати саноат ва технологияҳои нав, ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ ва фаъолияти назарраси бахши хусусӣ, 90 коргоҳу корхона дар соҳаи саноати сабук бо таъсиси беш аз 1000 нафар ҷойи корӣ бунёд гардид ва айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар дигар иншооти соҳаи саноат идома дорад. айни замон ҳамкории корхонаҳои соҳаи саноати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Беларус ба як самти нав, яъне ки барои ҳамкории нав ба роҳ монда шудааст, ҳам дар самти мошинисозӣ, ҳам дар самти корхонаҳои маъданӣ, ҳамчунин дар саноати хӯрокворӣ, дар саноати сабук, инчунин дар саноати сохтмони мамлакат ҳамкориҳо бо ҷумҳурии Беларус ба роҳ монда шудааст. айни ҳол танҳо дар соҳаи саноати сабук 574 коргоҳу корхона фаъолият намуда, дар онҳо беш аз 18 000 нафар бо ҷойи кор таъмин ҳастанд. тӯли 3 сол аст ки дар ин корхона кор ва фаъолият менамоям. ман шод ҳастам ки дар ин корхона кор мекунам. миннатдории худро мерасонам ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки мо занҳо духтаронро ба ҷойи кори доимӣ таъмин менамоянд. намояндагони ширкати бонуфузи Иттиҳодияи истеҳсолии Белехпроми ҷумҳурии Беларус дар доираи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ ба рушди соҳаи саноат, ки дар ин самт имкониятҳои зиёди истеҳсолӣ мавҷуданд, изҳори ҳавасмандӣ намуда тақвияти ҳамкориҳоро дар ин соҳа муҳим шумориданд. зоҳиршоҳи Тағоимрод, Баҳодури Қурбон, ахбор.